инак Армухони соли нави. Бори аввал гурӯҳи Иқбол, Искандар Қаландаров дар шаҳри Москва. Я помню, как сказала мне ты, Лола. Бо ҳамроҳии Воҷид Собиров. Санаи 1 январ соати 20:00 дар тарабхонаи Самарқанд Сити. Санаи 2 январ соати 20:00 дар тарабхонаи Кристал Холл. Шабнишинии соли нави бо ҳузури гурӯҳи овозадори Иқбол, Искандар Қаландаров ва Воҷид Собиров баргузор мегардад. биёед бо ҳам як шоми хотирмон дошта бошем. Телефон барои тамос +7 977 574 97 67. کرده غم بارم بشنوی آشنا